Дӯрони азиз, боз як навори дигар. Акай Мурод, ин парники шумо чанд ба чанд? Мана ин парник 170 ба 60. 170 ба 60. Чӣ кори даги ҳозир? Болгарӣ. Болгарӣ. Болгария дар фурӯш буровардед? Кане биёед бинем. Ҳамдӯрони азиз, ана болгария чинда истодан. Пур аз болгария аст мана. Ҳозир нарху навашро маълум мекунем ва оптовикҳо метавонанд омада гирифта баранд. Фикри ман ба ҳозир мепурсем. Ана ана чинда тайёр кардиян. Акай Мурод, мумкин мешумоя? Акай Мурод, ин болгариҳо барои фурӯш аллакай тайёр? Тайёр. Ино худо хоҳад, агар ки одамое ки мехоҳанд, оптовикҳо омада баранд, чанд пули нархаш? Нархи бозор. Нархи бозор. Ҳамин рӯз нархи бозор чанд пул? Нархи бозор 13 сум, 14 сум. 13 сум, 14 сум аз даст шумо мегиранд, а? Мана ҳамдиёрони азиз, болгариҳои дараҷаи олӣ. Мана бинед, чени телефон калон калон да, бисёр хуб. Акай Мурод, раҳмат шумо ба. Мана ҳамдиёрони азиз, кадоме мехоҳад омада харид кунад, ман рақами телефони акай Муродро мемонам. Омада аз ҳамин болгариҳои бениҳоят нағз харидорӣ карда бурда бизнесашро анҷом диҳад. Раҳмат, акай Мурод, шумо ба. Саломат бошед. Раҳмат. Ана ҳамдиёрони азиз, ана ин парникҳои калон калони дар Турсунзода. Ман ин хабар надоштам, инама як тасодуфан овардам. Вай, бинед, чӣ хел гектар қати 2 гектара, як як гармхона 2 гектар мешавад. Ина бинед. Хай, бачаҳои корчалон, бачаҳои кордон, марҳамат, муроҷиат кунед, ҳамдиёрони азиз.